салом алейкум. 22 апрели соли 2025 мебошад. қарор дорем дар деҳаи лолазори ҷамоат деҳоти алмосӣ шаҳри Сор дар деҳаи Доманакӯ таги кӯ ҳаст ва омадем хонаи Маъруфхоҷа. ҳамиҷа ниҳолҳои фурӯшӣ доштааст. ман ҳамин ниҳолҳояш ман ҳамиҷа ниҳолхона хоб имрӯз то пагоҳ буроварда замин ба ҳамаша мешунонам. гуфт агар ба фурӯш наравад бисёрашро ба фурӯш буд. инҷа пур буд, инҷа пур буд, ба фурӯш рафтааст. Маъруфхоҷа дар бори ниҳолҳоятон гап занед. ин чӣ ниҳолҳо? мо ҷа қариб 6 намуд себ, 2 намуд нок, 1 намуд улуғ бардагем. Себо иборатан себи гала, себи гала як нархҳои хубтарин дар бозор дорад. ба хотири чӣ? Ба хотире ки дар моҳи август теҳор мешавад. вақти серхаридории себ аст, вақти камчини себ аст, нархи хуб дорад. баъд дорем себи пинк леди, зиёда аз 1000 та себи пинк леди дорем. Себи ҷерамин дорем. Себи ҷерамин яъне себи ки сиб сиёҳ мешавад. сиб сиёҳ мешавад, нархи хуб дорад. баъд дар шароити худмон тобоварай намекафад. баъд дорем себи ред ҷонапринс дорем, аллакай мо дар замин гузарондем. ва ҳам яка себи беҳтарин болаззатай, себи обдори хубай, нархи хубам дорад. себи голден делишес дорем, зард. ин ниҳолҳоро як ҷо овардаги ҳастед? ин ниҳолҳо давлати сербия овардагем. зиёда аз 1 моҳ шуд. ҳолам фарқ надорад вобаста ба минтақа. о кам бар кардааст ку ин? ино бар кардаги ино ҳоли 1 моҳ муҳлат дорам барои шинодан то 1 моҳ. 1 моҳи дига шинода мешавад. фақат сероб кардан дар кор. ин такпайвандаш чӣ? ино такпайвандош ҳамаш такпайвандаи суперинтенсиви М9. ин интенсиви суперинтенсиви М9 ҳар 1 метрда якта шинода мешавад. решаҳошам ба қувват, решаҳошам нағз. хеле реша ба фикрам решаҳошам нағз. аллакай реша давом доштааст. ана бар ин бар карданда вай парво накунед. ҳоле то 1 моҳи дига шинонда мешавад. бо аз нимашро мебуред, аз наву бар карда меравад. инро агар бо бурида партоед нимашро бурида мумкин нест. аку вобаста ба бисёро мебуранд ки агар шароит бошаду хуб кунед набуред беҳтар. такпайванди М9ро танҳо такпайванди М9ро дуруст? такпайванди М9 фақат дар ствол қарор мегирад. як ствол мешад, баъд навдои ба кавой. яъне ки буридан дар кор нест. буридан зарур нест. ҳамдурон азиз, агар М106 бошад вайро ҳатман мебуред. 70 сантиметр монда М9ро намебуред. мана ҳам М9 ҳаст. ҳамаи ҳамиҷа нок чанд намуд доред? нок 2 намуд дорем. ноки Вилямсон, ноки Абе. ноки Абе ва Вилям. ҳозир ман ба 4 дона метед. 2 дона айнаш, 2 дона айнаш. кани ман мегиреду. ҳамдурон азиз, марҳамат. ба ман телефони кия мемонам, ана Маъруфхоҷаро мемонам. муроҷиат кунед. ҳолиам бурда боғҳо обод кунед. бениҳоят кори нағз мешавад, кори савоб мешавад. худатон обод мешавед, мулкатон обод мешавад. агар ба кадоми маъқул бошад, ягон подписатсия кунед, лайк монед ва ягон гапи хуби гап занед, гапи ганда нагӯед. дар паноҳи худо бошед.